Салом алейкум хонандагони азиз, имрӯз мо ҳамроҳи шумо боби дуюми синфи алгебри ҳафтумро меомӯзем ки боби дуюм бахшида шудааст ба функсия ва графики онҳо. Параграфи якум бошад, ба функсия бахшида мешавад. Мавзӯи дарси имрӯзии мо ба дарси ҳаштум рост меояд ки он ба вобастагии байни тағйирёбандаҳо ва функсия бахшида шудааст. Биёед дар аввал мафҳумҳо ва якчанд хосиятҳоро ҳамроҳи шумо дида бароем. Таъриф: агар ба ҳар як қимати тағйирёбандаи x ягон қимати тағйирёбандаи y мувофиқ ояд, он гоҳ мегӯянд ки ин функсия аст ва онро бо воситаи y баробари f аз x ишора менамоянд. Тағйирёбандаи новобастаро аргумент ва тағйирёбандаи вобастаро функсия меноманд. агар қиматҳои тағйирёбандаи новобастаро ба ифодаи функсия гузориму амалҳои дар он нишондодашударо иҷро кунем, ададе ҳосил мешавад ки онро қимати функсия меноманд ки онҳоро ин таърифҳоро шумо дар слайдҳо мебинед. соҳаи муайянии функсия гуфта чиро меноманд? соҳаи қиматҳое ки аргумент қабул мекунад, соҳаи муайянии функсия ва ҳамаи қиматҳое ки вобаста аз онҳо функсия қабул мекунад, соҳаи тағйирёбии функсия меноманд. соҳаи муайянии функсия метавонад аз адади алоҳида, порчаи алоҳида, тири координатии абсцисsaҳо ё тамоми тири ададӣ иборат бошад ки онро соҳаи муайянии функсия меноманд ва он қиматҳое ки тағйирёбандаи вобаста қабул мекунад, соҳаи тағйирёбии функсия номида мешавад. биёед ин мавзӯъро бо воситаи якчанд мисолҳо дида бароем. дар шарти мисоли якум чунин омадааст: периметри росткунҷаи як тарафаш ба 5 сантиметр баробарро бо кадом формула ифода намудан мумкин аст? қимати ин ифодаро ҳангоми ба 2 ва 10 баробар будани тағйирёбандааш ёбед. мисоли якумро менависем. мисоли якум доир ба функсия мисол дода шудааст ки ишора мекунем яке аз тарафҳои росткунҷа ба 5 баробар аст. чӣ хеле ки маълум аст, чоркунҷа аз 4 тараф иборат аст, ду тарафи муқобили онҳо бо ҳамдигар баробаранд. ба мо тарафи дигар мувофиқанд ба ададҳои 2 сантиметр ва 10 сантиметр баробаранд дода шудааст. мо бояд қимати ин функсияро ҳисоб кунем, ё ки периметри росткунҷаро бо воситаи функсия ифода карда баъд қимати онро ҳисоб кунем. ҳал: чӣ хеле ки маълум аст, периметри росткунҷа мувофиқан аз рӯи формулаи 2 зарби а ҷамъи б навишта мешавад ки дар ин ҷо а тарафи якум ва б тарафи дуюми росткунҷа беҳисоб меравад. пас яке аз тарафҳои росткунҷа ба 5 баробар аст, тарафи дигари он бошад ба тағйирёбандаи б бахшида мешавад ки дар ин ҷо тағйирёбандаи б ба адади ё ин ки аргумент ё ин ки тағйирёбандаи новобаста номида мешавад. 2 зарби ба ҷои а 5ро мегузорем ҷамъи б. анакун ба ҷои қимати б адади мувофиқи он 2ро мегузорем ва баъд қимати 10ро мегузорем. пас 2 зарби 5 ҷамъи 2 ин баробар мешавад ба 2 зарби 7, ин ба адади 14 баробар аст. пас қимати функсия ба адади 14 баробар шуд. анакун ба ҷои адади б адади 10ро мегузорем. онро чунин низ ишора кардан мумкин аст. 2 зарби а ҷамъи б. дар ин ҷо а ба мо дода шудааст, ба ҷои а қимати 5ро мегузорем ва ба ҷои б мувофиқан қимати 10ро гузошта ҳосил мекунем. 2 зарби 5ро ба 10 ҷамъ кунем 15 ҳосил мешавад. 2 зарби 15 ин ба адади 30 баробар аст. пас қимати ададии ин функсия мувофиқан ба 14 сантиметр ва ба 30 сантиметр баробар аст. биёед ҳамроҳ мисоли дуюмро дида бароем. дар шарти мисоли дуюм чунин омадааст: соҳаи муайянии функсияи зеринро меёбем ва чунин функсия дода шудааст: y баробар 3 тақсими 2x минуси 6. чӣ хеле ки дар аввали дарс ба мо маълум аст, соҳаи муайянӣ гуфта он қиматҳоеро меноманд ки дар он танҳо қимати тағйирёбандаи x қабул карда мешавад, ё ин ки он қиматҳое ки мо бояд муайян кунем ки дар он соҳаи муайянӣ x маҷмӯи қиматҳоро қабул карда тавонад. азбаски касри дода шуда дар ҳангоми ба 0 баробар будан маъно надорад, пас инро ба назар гирифта 2x минуси 6ро 0 баробари 0 мекунем.
дар ҳақиқат ин дуруст аст, барои он ки ҳангоми ададро ба 0 тақсим кардан каср маъно надорад. пас мувофиқи ҳалли муодила 2x баробари 6 ё ин ки нобаробари 6 навистан мумкин аст. ҳангоми x-ро ёфтан 6-ро ба адади 2 тақсим мекунем, пас x нобаробари адади 3 мешавад. гуфтан мумкин аст ки соҳаи муайяни ин функсия, одатан соҳаи муайяни функсияро бо ҳарфи d ишора менамоянд. ҳамаи қиматҳо ғайр аз адади 3 мебошад ки онро чунин ишора мекунанд. ё ин ки дар баъзе мавридҳо тири ададиро нишон медиҳанд, x ғайр аз қимати 3 ки он тааллуқ надорад, тамоми маҷмӯи ададҳои ҳақиқӣ аз минуси беохир то адади 3 ва аз 3 то плюси беохир ҳалли ин функсия шуда метавонад ки ин мисоли дуюм ба ҳисоб меравад. мисоли сеюмро дида мебароем. дар шарти мисоли сеюм чунин омадааст: функсия бо формулаи y баробари минуси 2x дода шудааст. соҳаи муайянӣ ва соҳаи тағйирёбии ин функсияро нишон диҳед. менависем мисоли сеюм. функсия ба намуди y баробар минуси 2x дода шудааст. мо бояд соҳаи муайяниро нишон диҳем ки дар он танҳо қимати x тааллуқ дошта бошад ва соҳаи қиматҳоеро нависем ки танҳо қимати y тааллуқ дошта бошад. пас инро чунин менависем. ҳал. азбаски функсия дода шуда функсияи бутун мебошад, пас инро ба назар мегирем. азбаски x тамоми маҷмӯи ададҳои ҳақиқиро қабул карда метавонад, барои он ки маънои худро гум намекунад, пас гуфтан мумкин аст ки соҳаи муайяни функсия тамоми маҷмӯи ададҳои ҳақиқӣ аз минуси беохир то плюси беохирро ташкил медиҳад. дар ҷавоб чунин қайд мекунем: азбаски функсия бутун аст, пас соҳаи муайяни функсия тамоми маҷмӯи ададҳои ҳақиқӣ ё тири координатиро ташкил медиҳад. азбаски x тамоми ададҳои маҷмӯи ҳақиқиро қабул мекунад, пас соҳаи қиматҳои функсия онро одатан бо ҳарфи e ишора мекунанд. он низ ба маҷмӯи тамоми ададҳои ҳақиқӣ низ баробар аст. пас ҳангоми x ба адади беохир ё ин ки аз минуси беохир то плюси беохир ададҳоро қабул кардан, y айнан низ ин қиматҳоро қабул менамояд ки ин мисоли сеюм ба ҳисоб меравад. биёед мисоли чорумро ҳамроҳи шумо дида бароем. дар шарти мисоли чорум чунин омадааст: ба ҳар як адади натуралӣ аз 10 калон ба қияи ҳосили тақсими он ба 10 мувофиқ гузошта шудааст. соҳаи муайянӣ ва тағйирёбанди функсияро нишон диҳед. барои он ки ин масъаларо ҳал кунем, мо аз шарти масъала функсия тартиб медиҳем. бигзор барои ин масъала чунин функсия сохта шавад. ба ҳар як адади натуралӣ аз 10 калон ба қияи ҳосили тақсими он мувофиқан ба 10 гузошта шудааст. яъне мо бояд чунин функсияро нависем ки ҳангоми тақсим кардан ба қияи он низ ба адади 10 баробар бошад. бигзор x ин адади дилхоҳи аз 10 калон, адади дилхоҳ ки он аз 10 калон мебошад. пас инро ба назар мегирем ва ҳангоми тақсими ин адад ба 10 ба мо бақияи 10 ҳосил мешавад. яъне бақия бояд ба адади 10 баробар шавад. пас y-ро қимати ин ифода мебахшем, 10-ро ба адади номаълум зарб мезанем ва ба адад ҷамъ мекунем ки ҳангоми тақсим кардан қимати он бақияи он ба адади 10 баробар шавад. дар ҳақиқат ба ҷои x мо адади 1-ро мегузорем ва мебинем ки он x ба калон аз 10 баробар аст, пас мо адади 11-ро мегузорем. ҳангоми адади 11-ро гузоштан мо қимати y аз адади 11 баробари 10 зарби 11 ҷамъи 10-ро ҳосил мекунем ки он мувофиқан ба адади 110 ҷамъи 10 ё ин ки ин ба адади 120 ҳосил мешавад. анакнун 120-ро ҳангоми ба адади 10 тақсим кардан ин ба 12 баробар буда, бақияи он ба 10 баробар аст. пас гуфтан мумкин аст ки ба функсияи додашудаи y баробари 10x ҷамъи 10 дилхоҳ адад ки он мувофиқан аз 10 калон аст мувофиқ меояд. пас соҳаи муайяни ин функсия ҳамаи ададҳое ки аз 10 калон аст номида мешавад.
اینро قطع میکنیم و در جواب چنین مینویسیم x باید از 10 کلان بوده فунکції آن باشد به نمود y برابر 10x جمع 10 نوشته می شود. مثال پنجم رو دیده میبریم. در شرط مثال پنجم چنین آمده است: از برابری 3x جمع 7y برابر 21 تغییرابنده y رو همچون فунکції تغییرابنده x ifade کنید، بعد x را با واسطه y ifade کنید. یعنی به ما فунکція داده شده است که به نمود مدل نوشته شده است. آن را می نویسیم و با واسطه y در اول و در دوم با واسطه x آن را ifade میکنیم. بگذار فунکція به نمودی 3x جمع 7y برابر 21 داده شده است که این فунکції دو نامعلومدار می باشد که ما باید از شرط مثال استفاده کرده باید y را در اول یابیم و در آخر x را یابیم. یعنی y را با x استفاده کنیم و هم برعکس. برای این 7y را می نویسیم، 3x را به طرف راست می گذارانیم. پس 21 مینوس 3x حاصل می شود. از اینجا y را هنگام یافتن 21 مینوس 3x تقسیم 7 میکنیم. پس در نتیجه ما فунکція را با واسطه y ifade کردیم. اکنون عیناً همین طور فунکції داده شده با واسطه مدل 3x جمع 7y برابر 21 را با واسطه x ifade میکنیم. برای این 3x برابر 21 مینوس 7y می نویسیم، یا اینکه x را هنگام یافتن 21 مینوس 7y تقسیم 3 میکنیم که به ما طلب کرده شده بود. این بود مثال پنجم. خوانندگان عزیز، اکنون برای مستحکم کردن موضوع به شما یک چند مثال ها پیشنهاد کرده می شود که آنها را باید اجرا نمود. این مثال ها در پایان در سلاید ها نشان داده شده‌اند. با همین موضوع امروزی ما به انجام رسید. خیر تا درس آینده موفق باشید.